тамошобинони иззатманд салом. ҳеҷ як кирдори хилофи қонун беҷазо нахоҳад монд. меъёрҳои қонун танзимгари адолати иҷтимоӣ, баробарҳуқуқи одамон, таъмини низому тартибот, озодӣ ва соҳибихтиёрӣ дар ҷомеа мебошад. барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ аст, ки ин лаҳза оиди содир гардидани амалу кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок ва боздошту ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб гардидани гумонбарони ҷиноят барои шумо маълумот медиҳад. дар студия моҳрухсор таваллузода. раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ аз ошкориёбии боз як нафар сеҳргар хабар медиҳад. сокини 62 солаи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе бо истифода аз соддагиву зудбоварии шаҳрвандон даст ба авомфиребӣ задааст. майёри милитсия Эҳсон Абдуллозода оиди чӣ гуна сеҳргарӣ намудани ин зани рӯзгордида гузориш омода намудааст. Кушоиш корсек шудам, сиёк шудам, чорак дунё шудам, дилик шудам, ҷигар шудам, дилик шудам, раҳмон шудам, дилик шудам, рафтор шудам, 700 шудам, 444 поросек шудам, 306 пайванд шудам, ракҳои сарашам ракҳои шудам, нури чашм шудам, манг шудам, худои манг шудам, ба фармони худои толук шудам. бо ҳамин тарз хондани дуоҳои ғалат ва бофта, ин нафари мардумфиреб гӯё ба воситаи сеҳру ҷоду барои беҳтар гардидани муносибатҳои оилавӣ ё сард кардани он кушоиши кор ва шифо ёфтан аз бемориҳо ба корафтодагон кӯмак намуда маблағ ба даст меовардааст. дар байни мизоҷон бо тахаллуси Зулия маъруф буда, ҳамчунон моҳирона рафтор мекунад, ки шахсони зудбовар дарҳол ба ӯ бовар мекунанд. дар асл ин нафар Мирзоева Зулайхо Мунисовна ном дошта, соли таваллудаш 1960 ва сокини ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе мебошад. номбурда чанд муддат инҷониб дар байни мизоҷонаш ҳамчун сеҳргари беҳамто ном бароварда, гӯё ба воситаи ҳар гуна ашёҳо муносибатҳои одамонро гарм ё хунук мекардааст. ҳамзамон ба воситаи карта фолбинӣ намуда ба бахткушоӣ, додани тумору таштоб ва дигар кирдорҳои мардумфиребона машғул гардидааст. кормандони раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ зимни коркартҳои оперативӣ кирдорҳои мардумфиребонаи ин занро ошкор намуданд. ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматии Мирзоева Зулайхо дар мизи кории номбурда ашёҳое ба монанди қулфу калид, лухтак, собун, сӯзан, ришта, матоъҳои гуногун ва китобҳое ки бо ҳуруфи форсӣ навишта шудаанд дарёфт карда гирифта шуд. ҳамзамон аксҳои шаҳрвандон ки дар паси аксҳо хоҳиши мизоҷон навишта шудааст ва дар аксҳо шумораи зиёди сӯзанҳо часпонда шудаанд дарёфт гардид. аз рӯи нишондоди боздошт гардида ӯ ба воситаи лухтак, қулф ва сӯзан байни одамон хунукӣ андохта ё муносибатҳои онҳоро гарм намуда бар ивази ин хизматрасонӣ 100 сомони ҳаққи хизмат мегирифтааст. ба номи Зулия клиентон мебиём, ман гармӣ ҳам хунукӣ мекунам, қати кукула, қулфҳо, ҳам кушоиш мекунам, ҳам картакати фол мекушам, тасбеҳ картакати. барои гарм кардани муносибатҳо тавассути лухтак шумо чӣ қадар маблағ мегиред? 100 сомон. барои сард кардани муносибатҳо чӣ? барои сард кардани 20 сом кушоишам. якта кукула гармӣ, хати манину латте сурхкати. фаҳмам. риштои сафед ба гармӣ. ин тахтачаҳо барои чӣ ҳастанд? тахтача наврат кун, корча кати. Кардагиро худаш намегардонам. ки чӣ кор карда бошад? душманоша мебандам. дуоҳое ки Мирзоева Зулайхо ҳангоми сеҳру ҷоду қироат менамояд, маҳсули бофтаи ӯ буда бо забонҳои тоҷикӣ, тотарӣ ва русӣ хонда мешавад. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурда дар асоси моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, ба ӯ ҷазо дар намуди ҷарима татбиқ гардид. кормандони раёсати кофткови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ 2 нафар сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғдро барои тағйирот даровардан ба аксу наворҳои хусусии шаҳрвандон ва дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ паҳн намудани онҳо боздошт ва ба муҷозот кашиданд. шарҳи ин кирдорҳои зидди қонунӣ дар гузориши подполковники милитсия Нусратулло Маҳмадзода. аз он ки дар муҳити имрӯзи ҷомеа омӯзиши адабу фарҳанг тарғиб шуда, бештари барномаҳои телевизионии кишвару барномаҳои панду ахлоқӣ, тарбиявӣ, адабӣ ва фарҳангӣ ташкил диҳанд ҳам
ولی در شبکه‌های اجتماعی اینترنت ظهورات تشویش‌آوری به مشاهده می‌رسد که تا اندازه بر ضد فرهنگ و اخلاق ملت تأثیری منفی گذاشته ایستاده است. توسط شبکه‌های اینترنت با استفاده از اینستاگرام و فیسبوک بعضی نفران اخلاق کاسته دور از معرفت و احترام آدمی به صحیفه اینترنتی دیگر شهروندان به خصوص به عنوان وارد شده عکس و نوارهای خصوصی دیگر استفاده برندگان را نسخه برداری کرده با طرز فتوشاپ عکس‌های اصلی به عنوان اوریان نموده برای جلب بینندگان استفاده برندگان صحیفه‌های خود به قول شبکه پورنوگرافی عکس و نوارهای خصوصیت شهوانی داشته را تشکیل کرده ایستادند. البته هر یک نفر شهروند مملکت حقوق معنوی دارد که از شبکه و سامانه‌های اینترنت بی مانعی و فراخ استفاده برد. نفر دیگری حقوق ندارد که چنین دسترسی به اینترنت دیگران را محدود سازد. از عکس و نوارهای خصوصی شهروندان برای اعراب، شانتاژ، تمجید یا خود تهدید به بدنامسازی استفاده سازد. در رفت عملی سازی چاره‌بین‌های اپراتیوی کارمندان ریاست کافتگاه جنایتی وزارت کارهای داخلی توانستند چنین حالت را آشکار سازند. دو نفر ساکنان ناحیه باباجان غفروف ولایت سوخت عبدالله امراخان اکبرخانویچ سال تولدش 1999 و فاضلوف رستم بای زاهد بایویچ سال تولدش 2000 در شبکه‌های اجتماعی اینترنت عکس و نوارهای دیگر بانوان را با استفاده از برنامه مخصوص کامپیوتر فتوشاپ با خصوصیت پورنوگرافی پیشنهاد دیگر استفاده برندگان اینترنت نمودند. در شبکه اجتماعی اینستاگرام صحیفه‌ای با نام حادثه تیوی شدم که در آن صورت ویدیوهای پورنوگرافی برآوردم. همین مقصد پرستان همین نوار و صورت‌های خصوصیت پورنوگرافی داشتن با کدام مقصد نوار شما در صحیفه اینستاگرامتون پرستین؟ پرسماتر پس جمع کردم. من با خاطر پرستم که صحیفه من پس بسیار شد پرسماترش بسیار شد ولی از کردن خودم پشیمون هستم و دیگر جوانان گفتنی هم که من این خیلی کارها دست نزنم از پی کارهای خودشان. البته چنین کردار این دو تن جوان عمل ضد اخلاقی و پامال کردن حقوق و منفعت‌های دیگر شهروندان بوده احتمال و خطر چنین بدنامسازی‌ها می‌توانند به پاش خوردن عائله و نزاع‌ها در بین خانواده‌ها گردد. طبق قرار رسید این دو نفر امراخان عبدالله و رستم بای فاضلوف به مهلت 10 شبانه روز در حبس مأموری نگاه داشته می‌شوند. با پیشنهاد آشکارسازی چنین حالت‌ها از شهروندان احترامانه خواهش کرده می‌شود که از تشویق و پیروی از عمل‌های ضد اخلاقی دوری جویند چون که بد اخلاقی زمینه با وجودایی جنایت است. شهروندان خوب آگاهند که وقت‌های اخیر چند نفر به نام بلاگرها برای جلب تماشابینان صحیفه شبکه‌های اینترنتی خود از قالب اخلاق احترام بیرون شده با لحن زشت و گفتارهای بی‌حیایی به مهلت‌های گوناگون حبس مأموری را از سر گذرانیدند. مناسبت دوستانه و همدیگر فهمی و باوری در عائله برای رشد و استواری آن زمینه و امکانات خوب مهیا می‌نماید. ولی در خانواده‌ای که پیوسته مناقشه و نافهمی‌ها موجود است می‌تواند هر لحظه ناخوشی رخ دهد. در شهرک مهنت‌آباد ناحیه ظفرآباد ولایت سوخت خشونت خانوادگی باعث آن گردید که همسر با یک طفل خردسال از دست شوهر به هلاکت رسند. شرح این جنایت گوش نشنید در مطلب مایور میلیسیا اکبر شریفی. ҳодисаи даҳшатнок одамкушӣ бо бераҳмии махсус сокинони шаҳраки меҳнатободи ноҳияи зафарободро хело нороҳат кард. субҳи барвақти санаи 28 ноябр баъди воқиф шудан аз ҳодисаи сӯхтори манзили истиқоматӣ дар кӯчаи азимӣ ҳавлии рақами 1 ки он ҷо оилаи Азамовро истиқомат мекарданд, мардуми ба ҷои ҳодиса омада ҷасади соҳибхона Азамова Фирӯза Тошпулотовна соли таваллудаш 1986 ва фарзанди ягонаи хонадон Азамов Саёдҷон Зокирович соли таваллудаш 2013-ро бо аломатҳои марги маҷбурӣ ва оташзада дарёфт карданд. дар рафти аз назаргузаронӣ ва санҷиши ҷои ҳодиса гурӯҳи фаври тафтишотӣ аз иқдоми ҷинояте хабардор шуд ки содиркунандаи ҷиноят мехост пинҳон монад. ин аввал бо истифода аз олоти тезу бурранда
ба ҳалокат расонидани ҷарбдидаҳо ва бо истифода аз сӯзишвории бензин оташ задани ҷасади онҳо мебошад. Сарбастагии ҷинояти махсусан вазнин дер давом накард. Бо созмон додани гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби кормандони шӯъбаи куфтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд, шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти прокуратураи ноҳияи Зафаробод ва роҳандозии маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ асрори ҳодисаи хунин ошкор гардид. Коркарди фарзияи оперативӣ дар хусуси даст доштани шавҳари хонадон Шаҳрванд Азамов Зокир Эшонбобоевич соли таваллудаш 1985 ки берун аз ҳудуди ноҳияи Зафаробод айниқтараш дар шаҳри Конибодон ба мардикорӣ машғул буд, гумонбарии ӯро тасдиқ намуд. Ҳарчанд гумонбаршуда кӯшиш намудааст ки кирдори кардааш пинҳон монад. Чунончи рӯзи ҳодиса Зокир Азамов аз бозори Баракати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров олоти табар ва аз як сокини ҳамин ноҳия дучархаи бо сӯзишворӣ ҳаракаткунанда харидорӣ намуда, бо истифода аз он шабона тахминан соатҳои 21 шаб ба ноҳияи Зафаробод меояд. Илова бар ин баъди дучархаро бо сӯзишворӣ таъмин намудан 3 литр сӯзишвории бензин дар зарфи пластмассиро низ бо худ мегирад. Даймиҷам туи омадан бедор денам, як галдан светок шудагӣ будам, як гал задим. Дар мифти ман берун бурондам, як дорашта ҳамҷои истодам, рашта даромадам. Табора гиф омадӣ? Кай сӯзонди ба? Ҳамон мани бензин райтани якдам бурафт. тавре гумонбаршуда нишон дод медиҳад истифода набурдан аз нақлиёти мусофиркашонӣ ба он хотир будааст ки ӯро шиносу ҳамсояҳо набинанд. эҳтиёткории дигар ин ҳаракат кардан аз кӯча ва заминҳои саҳроии беодам ва тариқи девор ворди манзили истиқоматӣ шудан аст, дар сурате ки метавонист тавассути дари даромади ҳавлӣ ё бо садо огоҳ кардани ҳамсар вориди хона шавад. ҷабрдидаҳо дар ҳуҷраи хоб ҳадафи ҳамла қарор гирифтанд. Бо расонидани зарбаҳои пайдарпай бо истифода аз олоти табар онҳо дар ҷойгоҳи хоб бераҳмона ба ҳалокат расонида мешаванд. Нисбати занат чӣ ғараз доштӣ? Чӣ ба фикр кардӣ нисбати занат? муомила набудме? Рашк мекардӣ? Рашк болем рашк. шубҳа кардан дар хислату рафтори зан Зокир Азамовро аз шавҳари ғамхор ва падари меҳрубон ба нобудсозандаи ҳаёти ҳамсар, ягона фарзанд ва содиркунандаи вазнинтарин ҷиноят одамкушӣ талқин кардааст. Дар ин ҳолати ҷинояти маҳз рашку бадгумонӣ фазои солими оиладориро догдор намудааст. Феълан бо дастрасии талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ одамкушӣ мақомоти прокуратураи ноҳияи Зафаробод парвандаи ҷиноятӣ оғоз намудааст. мавриди зикр аст ки гумонбаршуда фирор аз ҷои ҳодиса ва пинҳон шуданҳои 4 рӯза боздошт гардид. Акнун ӯро мебояд подоши амали худро бинад. Таассуфовар он аст ки новобаста аз татбиқи ҷазои вазнин нисбати содиркунандаи ҷиноят наметавон ҳаёти аз даст рафтаи 2 нафарро дигар бора барқарор намуд. борҳо таъкид намудем ки ҷиҳати таъмини бехатарии саломатии ҷомеа тибқи талаботи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои интиқол ва фурӯши маводҳои тарфгарӣ ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ ҳанӯз вайрон намудани талаботи қонун дар ин самт ба мушоҳида мерасад. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе зимни доир намудани як чорабиниҳои махсуси оперативӣ зиёда аз 1 миллион маводҳои пиротехникиро аз муомилот боздоштанд. ҳамчун гумонбар дар интиқоли он як нафарро боздошт карданд. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе тамоми тадбирҳои лозимаро амалӣ месозад, то шаҳрвандон соли нави мелодиро дар фазои орому осоишта таҷдил намоянд, аз ҷумла бо мақсади муайян ва пешгирии муомилот ва истифодаи ғайриқонунии маводҳои пиротехникӣ ки садои гӯшхароши он оромии шаҳрвандонро халалдор месозад. рейду амалиётҳои санҷишӣ гузаронда шуда истодааст ки аллакай давоми моҳи декабри соли ҷорӣ якчанд нафар дастгир ва шумораи махсусан калони маводҳои тарфгарӣ мусодира карда шуданд. аз ҷумла давоми ҳафтаи сипаришуда аз ҷониби кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ Шаҳрванд Набиев Раҳмон Рашидович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе барои ба фурӯш гузоштани маводҳои тарфгарӣ дастгир карда шуд. гумонбаршаванда Набиев Раҳмон ки қаблан барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шудааст, ин навбат бо мақсади ба даст овардани маблағи пулӣ ба фурӯшу паҳнсозии маводҳои пиротехникӣ машғул гардидааст. номбурда тавассути автомашинаи худ тамғаи Kia
рақамҳои қайди давлатиаш 555502 дар ҳаҷми махсусан калон маводҳои тарфгариро ба шаҳри Душанбе интиқол дода, дар манзили истиқоматии ба иҷора гирифтааш пинҳон ва қисм ба қисм ба фурӯш мегузоштааст. дар натиҷаи амалисозии ахбороти оперативии кормандони мақомоти милитсия ҳадафҳои ҷинояткоронаи номбурда барбод дода шуд. аз ноҳияи Бобоҷон Гафуров шаҳраки Хистиварз 36 коробка хлопушка харидам, ба 2 мошин бор карда ба Душанбера овардам. ҳамиҷода хона дар тарафи Зарафшон иҷора гирифта будам, дар ҳамуҷа ҳамаша тах кардаги будам. 72,000 сомон дар ман харидам, ҳамон боро 150,000 сомон тақрибан фурӯхтанӣ будам. аз кори худам пушаймон ҳастам ва дигарҳоро мегӯям ки ба ин кора даст нарасонем. дар натиҷаи коркардҳои оперативию тафтишотӣ дар маҷмӯъ аз гумбаршаванда Набиев Раҳмон дар ҳаҷми махсусан калон яъне 1,0240 дона маводҳои тарфгарӣ дарёфту мусодира карда шуданд. айни замон нисбати гумбаршаванда Набиев Раҳмон тибқи талаботи модда 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. мавзӯи дигар, ҳафтаи сипаришуда дар ҳудуди пойтахт аз ҷониби раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ чорабинии судманд баргузор карда шуд. дар натиҷаи чорабинии санҷишӣ далелҳои зиёди қоидавайронкунии ронандагони воситаҳои нақлиёт аз қабили бо воситаи нақлиёти ифлос вориди шаҳр гардиданд, аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёти боркаш бе болопӯш кашондани масолиҳи сохтмонӣ ва дигар қоидавайронкуниҳо дар ин самт ошкор гардид. ҳолатҳои ҷойдошта ҳуҷҷатгузорӣ карда шуда нисбати ронандагон протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. кормандони шуъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон низ зимни хизматбарӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят як қатор қонуншикании баъзе аз ронандагонро ошкор намуданд. аз рафти чорабинии мақсадноки ин ниҳод ҳамкоронамон гузориш таҳия намуданд. тоза нигоҳ доштани ҳавои муҳит вазифаи муҳими ҳар як фард аст, зеро ҳавои тоза ба саломатӣ манфиат дошта яке аз омилҳои асосии дарозумрӣ эътироф шудааст. бо мақсади ҳифзи ҳавои муҳити зист мутобиқи нақша чорабиниҳои мақсаднок аз ҷониби кормандони шуъбаи милитсияи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо кормандони сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят ва кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ амалиёти муштарак таҳти номгӯи ҳавои тоза гарави саломатӣ баҳри баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон дар корхонаву муассисаҳо, ҷойҳои ҷамъиятӣ ва терминалҳо гузаронида мешавад. гурӯҳи кории сафарбаргардида воситаҳои нақлиётро тавассути таҷҳизотҳои газчинкунӣ аз ташхис гузаронинданд. инчунин аснои гузарондани амалиёт маълум гардид ки ронандагон ба қоидаҳои тозагии воситаҳои нақлиёт ки ҳангоми ҳамл нақди боркашонӣ боиси ифлос гардидани кӯчаҳо мегардад аҳамияти ҷиддӣ намедиҳанд ва нисбати ронандагоне ки воситаҳои нақлиёташон ба талаботи техникӣ ҷавобгӯ набуда дар таркиби дуди ихроҷшаванда моддаҳои ифлоскунанда аз меъёр зиёд аст, бо моддаҳои 230 ва 231 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода мешавад. таври масъулин иброз медоранд ронандагонро зарур аст ки воситаҳои нақлиёти худро мунтазам аз ташхиси техникӣ гузаронида таъмир ва аз истифодаи сӯзишвориҳои пастсифат худдорӣ намоянд то ин ки ба муҳити зист ва саломатии сокинон зарар нарасонанд. аз тарафи кормандони шуъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ҷиҳати ҳифзи муҳити зист ва таъмини амнияти экологӣ, ҳифзи табиат, олами ҳайвоноту наботот ҳамарӯза чорабиниҳои пешгирикунанда гузаронида шуда кирдорҳои ғайриқонунӣ ва ба табиат харобиовари баъзе аз шаҳрвандон ошкор карда шуда нисбаташон чораҳои қонунӣ дида мешавад. дар кишвар ба масъалаҳои амнияти экологӣ, аҳолӣ, солим нигоҳ доштани муҳити зист ва истифодаи самараноки унсурҳои табиат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. доир намудани чорабиниҳои мақсаднок, ҳифзи муҳити зист ва тозаи озодагии муҳити атроф, ҳифзи сарватҳои табиӣ ва истифодаи сарфакоронаи он мебошад. ҳадафи чунин таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ ҳифзи муҳити зист, риояи оини шаҳрдорӣ ва тозаи озода нигоҳ доштани муҳити атроф аст.
دستگیری و غمخوری رهبریت دولت و حکومت نسبت بهداشت شرایط مادی معیشی افسران و سربازان قشون‌های داخلی شهادت ارجگذاری به این نیروی توانا و کفیل ثبات و آرامی در کشور میباشد. قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی در طول موجودیت خود در تحکیم ثبات و آرامی، حفظ ترتیبات جمعیتی و مبارزه با جنایتکاری نقش نظررس دارد. با دستگیری و غمخوری سرور دولت در یک چند سال اخیر شرایط مادی و معیشی و خدمت رسانی در قسم‌های نظامی کشور بخصوص در قسم‌های نظامی ریاست قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی بهتر گردیده طبق طلبات زمان معاصر به راه مانده شده است. افسران و سربازان با روحیه بلندی وطن دوستانه با سربلندی خدمت مادر وطن را ادا نموده ایستادند و تمام دانش و تجربه، ملکه و مهارت خود را به خاطر حفظ دستاوردهای استقلالیت دولتی کشور سفربر می‌سازند. چورابینی که امروز در میدان قسم نظامی 3502 ریاست قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی با اشتراک رهبریت مقامات کارهای داخلی، سابقه‌داران و پدر و مادران سربازان نودعوت شده برگزار گردید. با صدا دادن سرود ملی آغاز گردیده، سپس نوازکاران در نزد حاضرین با تنتنه سوگند یاد نمودند. ضمن سخنرانی معاون وزیر کارهای داخلی گنرال مایور میلیسیا نسیمزاده اکبر غیاث مهمانان و پدر و مادران را به این روزی فراموش نشونده مراسم سوگند یادکنی نزدیکانشان تبریک و مبارکباد نمود و با باوری ذکر کرد که نوازکاران به سوگند یاد کرده خود استوار مانده به خلق و وطن صادقانه و صمیمانه خدمت میکنند. همچنین قید گردید که محافظت وطن قرض شهروندی هر یک ساکن مملکت می باشد. در ادامه چاره‌بینی والدان و نزدیکان نوازکاران ابراز داشتند که امروز برای ما و فرزندانمان روزی خاطرمان و فراموش نشونده باقی خواهد ماند، زیرا فرزندان ما در برابر صاحب نام سرباز شدن پاسدار آب و خاک این سرزمین مانده به وطن مادر صادقانه خدمت میکنند. همچنین نوازکاران سخنرانی نموده ذکر کردند که ما وعده می‌دهیم برای حمایت مردم وطن صادق مانده به سوگند یاد نموده خود استوار باشیم و برای حمایت این وطن اگر لازم آید جان خود را فدا میکنیم. مارش تنتنه‌ای که از جانب نوازکاران برگزار کرده شد انجام بخش این چاره‌بینی بود. رعایت معیارهای قانون عامل ترتیب و نظام و ثبات و آرامی شهروندان به حساب می رود. با امید تنصیحاتی و روزگاری آسوده هر یک ساکن کشور و اطاعت به طلبات قانون، برنامه اخباری وزارت کارهای داخلی اینجا به انجام رسید. خیر تا برنامه دیگر. شما می‌خواهید خریدی فایده آور بکنید، پس مرحمت به مغازه بهترین مولوی تکنیکی از برندهای جهانی با تخفیف مخصوص به همه نمودی مولهای ما. سراغ کوچه آزادی پهلوی فاکولته فیلولوژی تاجیک. مغازه بهترین شتاب تا خریدی قلای نمایید.